ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. дар имрӯза видео сета хонаи фурӯшӣ дорем. агар шумо харидор бошен, видеора то охир тамошо кунед. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. кадоме дар видеои ман лайк бимона, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби намқадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. видеонавора сар мекунем ай хонаҳои фурӯшӣ. видеора то охир тамошо кунед ва бохабар мешавем аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 8 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документош 100% аст. об ва светаш дар наздикиш аст. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 130 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошен, варианти алишиам ҳастай. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, райони шашум Насос. 18 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документ ҳам дорад. об ва свет дар наздикиш аст. нархаш 85 000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро, ба мошин. агар шумо харидори аниқ бошен ё алишкун бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 7 сотиқ заминай хона дошонага. 7 дар хона ҳаст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. документ ҳам дорад. об ва светаш дар наздикиш аст. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. варианти алишиам ҳастай бародаро, ба квартира дар шаҳри Душанбе боша мега. агар шумо харидори аниқ бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. агар хона ёбем, агар мошин, агар заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. иншоаллоҳ агар ҷое ки шумо гуфтен, мо ай ҳамунҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, видеора поделиться кунед, лайк монед, беҳтарин комментария нависен. бародаро бисёритон дар комментария нависен ки чипака видеоҳои нав нестай. бахшиш бародаро, акун чанд вақт надоштем ки мепарсотем видео, аз паси кори зиндагӣ будем. иншоаллоҳ айси пас видеоҳои нав мешава, видеоҳои хонаҳои фурӯшӣ, мошинои фурӯшӣ мешава. ҳар ду рӯз пас иншоаллоҳ мешава. тамошо кунед, беҳтарин комментария нависен бародаро. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед. лайк монед, поделиться кунед, подписаться кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен.
алло мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.